бахшида ба 28-мин солгарди рӯзи ваҳдати миллӣ чорабинии бошукӯҳи идона дар қасри фарҳанги ноҳияи Спитамен баргузор гардид. Дар қисмати расмии чорабинии раиси ноҳияи Спитамен ҳозиринро бо рӯзи ваҳдати миллӣ шодбош намуд. Таъкид гардид ки дар натиҷаи кӯшишу ҷонбозиҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон созишномаи сулҳу ваҳдат имзо ва Тоҷикистон имрӯз рӯй ба тараққӣ ниҳод ва баҳри баланд бардоштани сатҳи некӯаҳволии мардум корҳои бузурги созандагиву бунёдкорӣ ҷараён дорад. намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят номаи шодбошии раиси вилояти Суғд Раҷаб Аҳмадзодаро ба кулли иштирокдорон расонида афзуд ки ваҳдат омили рушди босуботи мамлакат, кафили иқболу саодати халқу ҷамъият ба ҳисоб меравад. барномаи идонаи аҳли фарҳанги ноҳия бозгӯи сулҳу оромӣ ва тараннумгари истиқлолу озодӣ буд, зеро ваҳдат сароғози ҳамаи комёбиҳо, созандагиву ободкориҳо, ибтидои суботи сиёсиву иҷтимоӣ ва некӯаҳволии ҷомеаи навин, ҳамчунин худогоҳиву худшиносӣ ба ҳисоб меравад. имрӯз пиру барнои кишвар аз ҷумла сокинони ноҳияи Спитамен ҷашни мубораку муқаддаси 28-солагии иди ваҳдати миллиро бо шукргузорӣ аз истиқлолияти давлатӣ, сулҳу суботи пойдор ва дарки масъулияти баланд дар назди наслҳои гузашта ва имрӯзаву ояндаи кишвар таҷлил менамоянд. рӯҳии болидаи сокинони ин ноҳияи кишоварз бозгӯи он буд ки онҳо аз ин ҷашни бузурги миллӣ, яъне 28-солагии имзо гардидани созишномаи сулҳу ваҳдати миллӣ ва расидан ба ин ободониву хуррамӣ шоду масрур ва болидарӯҳанд, зеро истиқлолу озодӣ ва ваҳдати сартосарӣ бузургтарин неъмат ва бо арзиштарин дастоварди миллати тоҷик ба ҳисоб меравад. ва дар қасри фарҳанги ноҳияи Спитамен ин рӯзи 28-мин солгарди рӯзи ваҳдати миллиро бо як шукӯҳи хоса ҷашн гирифта истодаем. усули ваҳдати мо ин намунаи ибрат барои ҷаҳониён мебошад ки ва мо бояд инро қадр кунем ва ҳамагон медонем ки ваҳдати миллӣ ба осонӣ ба даст оварда нашудааст, чунон ки шоир мегӯяд: аз муҳаббат хома бар дафтар задам, меҳри хешро сӯи бар модар задам, 10 ҳарфро кандакорӣ кардаям, Тоҷикистон номгузорӣ кардаям. дар ҳақиқатан ин Тоҷикистони парокандаро муҳтарам ҷаноби олӣ ҷамъ кард ва як Тоҷикистон сохт ва имрӯз мо дар як фазои сулҳу осоишта зиндагӣ дорем. Мастона Муҳиддилозода, Фароди Абдулло, Ахбор.